Инайҷа медрои мақсад ози айсин дар берун миёй хемиёй. Инайҷа медрои ҷа аку бояд кухни ҳаминҷа шава. Газа аку овардагӣ нестем ҳози. Бояд газ денай дурунай. Хай. Ирӯз рӯзи уборкай ҳамаҷа зирай озирашта. На калонкаи нав. Газ кор мекуна. Ови ҷӯш ови хунук. Ҷава наша. На. Инайҷа сар мешава хунуҳо. Инайҷа якум медрои. На. И як хунай. Инай тарафи дусти роста ята спальня. Ина. Якта спальня. Ана иҷа ҷои ранги каладовка хай. Нами крупава ҳама хеле чиндаги имҷада. Крупа. Ҷа хай. Ҷои хоб. Ана и хонаи зали калониш. Хай креслайму диванворӣ кардемуш. Ана иҷа дора боята комнатаи детски дора. Намедунам ки и чанд ба чандай рости. Комнатаи детскиш мекунӣ.